Мон маро бадбахт бошам, лек бошам шоире. Мон маро сарсахт бошам, лек бошам шоире. Мон ки ҳамчун Саъди Салмон бо гуноҳи шоирӣ дар чоҳу зиндонам кунанд, чун Ҳилолӣ шеър бар лаб сангборонам кунанд. Гар бимирам ҳамчу Фирдавсӣ, маро дар мазори халқ нагзоранду, лек шеър дар ҳалқам бимирам, шоири халқам бимирам. Дар оина оинаи рӯй ҷуста надидам, миҷгоне ба ҳам рӯй ба рӯй ҷуста надидам. Дар зери манаҳ тавқи гулӯ ҷуста надидам, худро ҳама чашм аз ҳама сӯ ҷуста надидам. Пурсидам аз оина, ки он гунаи ман кӯ? Ай оина, он гунаи гулгунаи ман кӯ? Дар рӯи ман он ранги дигаргунаи ман кӯ? Перору пареринаву поренаи ман кӯ? Оина ба ман гуфт, ки сол он ҳамаро хӯрд. Оина ба ман гуфт, ки сол он ҳамаро хӯрд, ман солхӯрӣ мекунаму сол маро хӯрд. Ман вақткушӣ мекунаму вақт маро кушт. Ман рӯз кунам кӯру маро рӯз кунад кӯр.